Таварали Зиёзода, узви шӯрои сиёсии ҳизби демократии Тоҷикистон, доктори илмҳои таърих субҳи 6 март дар синни 81 солагӣ аз олам даргузашт. Наздиконаш сабаби маргашро сактаи мағзӣ гуфтанд. Дар маросими видо бо марҳум асосан шогирдон, ҳамкорон ва устодони донишгоҳҳо ширкат доштанд. Аз ӯ як олими пуркор ва муаллифи даҳҳо китобҳои дарсӣ ва таърихӣ ном бурданд. бо ҳамин сину сол дар донишгоҳи миллӣ дар факултаи таърих дарс медоданд ва дар баробари ин боз дар пажӯҳишгоҳи рушди маориф пай масъалаҳои илмӣ ва тайёр кардани кадрҳои илмӣ машғул буданд. Марҳум Таварали Зиёзода муаллифи 21 рисолаи илмӣ, 3 консепсияи миллии таҳсилоти фаннӣ, 22 китоби дарсӣ, 13 дастури таълимиву методӣ, 25 барномаи таълимӣ, дар маҷмӯъ 89 номгӯи асарҳои илмиву фаннӣ аст. асарҳои хеле зиёд доранд. масалан соли гузашта тамаддуни Рими қадимро нависанд дар ҳаҷми 800 саҳифа. Як китоби бисёр баркамол ва калон аст ва фикр мекунам ки барои пажӯҳишгарони соҳаи илми таърих аҳамияти хеле калон дорад. Фаъолияти сиёсии марҳум Таварали Зиёзода дар ҳизби демократии Тоҷикистон намоёнтар буд. Дар соли 2013 талош кард номзадии худро ба мақоми раиси ҷумҳур пешниҳод кунад, аммо шумораи зарурии имзоҳоро ҷамъ оварда натавонист. Чанд муддат муовини раиси ҳизби демократ буд. дар ин ҳизб бо роҳбарият ихтилофҳо низ доштааст. дар маросими ҷанозаи ӯ кадоме аз ҳамҳизбон ширкат надоштанд.